ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапшо нависед. роҳи сафед. худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, мегузарем ба якум хонаи фурӯшии мо дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Восеъ, хонаи 36 медорем. ба хонаи 36 дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо мекунем. хулоса оби свети пастенен дорад. нашуди оби свети проблема нест дӯстони азиз. мисол нархша 350 000 сомон мегӯяд. 3 дар хона, 4.5 сотиқ замин дӯстони азиз. банияи дарунӣ дорад, туалети берунӣ, масҷид, магазин, садик дар берунаш, хулоса дар наздикиш ҳаст. қариби 700 метр ё ин ки 1 километр дур мебошад. магазин дар пешхона, масҷид, садик, мактаб дуртараки камтар. нарша дӯстони азиз 350 000 сомон мегӯяд. ина марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ваҳдат хонахар бошед, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат нархша 350 000 сомон мегӯяд. хулоса боз камтара ки дигарам саодо дорад. 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. дӯстони азиз, хай дар видео дидесен. марҳамат ки номерҳои ватсапшон, номерҳои дастишон дар экранҳои шумо занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳаста. як дар хонаи хулоса як комната квартира 45 метри квадратӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Ленинский район. хулоса дӯстони азиз, хай дидесен дар 4 этаж қарор дорад. ҳамин дом хати 4 этажай. нархша 150 000 сомон мегӯяд. боз камтари дигарам саодо дорад. саодо дар назди хона. хулоса марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед. ремонтҳои миёнавия, замонавӣ нестанд. мисол ремонтҳои миёнавия дар 4 этаж мебошад. нашоди оби светаш ҳеҷ гуфтагӣ нестай. марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартира кофтеса дӯстони азиз, марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 2 сотиқ заминай, 2 дар хонаи дӯстони азиз. нархша 115 000 сомон мегӯяд. хулоса кухни, ҳоҷатхонааш дар даруни хонаа. дидесен хай дӯстони азиз, калидори дарозам дорад. 4 тарафи хона ба фикр ки маҳкама, ҳеҷ гуфтагӣ нест. нашоди гирди атрофаш, нашоди оби светам ҳеҷ гуфтагӣ нест. марҳамат, касоне конкретен хадо бошад. нархаш 115 000 сомонӣ. агар ҳамин хона шербача маъқул кишид, дар ватсап салом бинавис. навори хонаро мисол равон мекунад. телефона барои тамос, номерҳои ватсапаш 97 59 59 46. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод, шаҳраки Дӯстӣ, кӯчаи Баҳриддини Маликзода қарор дорад. 5 дар хонаи дӯстони азиз, нашоди оби свет ҳеҷ чиздагӣ нестай. Марҳамат ба касе ки мисол маъқул шудек бошад. 14 сотиқ замин, 5 дар хона. нархи хонара дӯстони азиз 280 000 сомон мегӯяд. марҳамат ки номерҳои WhatsApp шумо нагӯяд 930 03 05 02 занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонава дошта бошед, хона ё ин ки мошин замин, хулоса чизе ки доред барои фурӯхтан ё ин ки реклама кардан, номерҳои мо барои реклама кардан 911 32 43 44. дар WhatsApp мо равон ки мо дар видео оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем. раҳмат калом барои дастгирдон. далчи видеоро тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки мехоҳад ки ба сарҳади Қазоқистон бигзарад, пас мо ба шумо ширкати Акаи Рӯзиқулро тавсия медиҳем. Беҳтарин шахсият аст. аз Москва ва Московская област аз ҷои зистадон гирифта мебарад ба сарҳади Қазоқистон. ба ҳамин се мошин қадим мебарад. нархҳояшон 8000 рубли. марҳамат кунед, муроҷиат кунед. одамое ки мисол граница гузаштаган, марҳамат гап мезананд. ҳамашон иншоалло ки граница ҳуя соз рафта омада метонем. муроҷиат кунед. аз номи кандали мо Насим Диҷа ҳатман салом расонед. Assalomu alaykum jo'ron. Nazu shum xurtonzaran moshina ketib Qozog'iston avtomobilim bu Yusufga bir avtomobilim gapun kam chegashiniz hamma zo'r. Moshina garantina xilin Freberi xilin gapun nabras. Ana moshina maykin tom bacho zo'r bacho. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшии мо қарор дорад дар ноҳияи Қумсанги, яъне ки Ҷайҳун, бозори Коммунизм. 4 дар хона ҳай, 7 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам, кухни, баня ва калидор дорад. кухни, баня дар даруни хона, оби свети постоянӣ ҳастай. нархи хона 185 000 сомонӣ мегӯяд. телефона барои тамос ана 785 11 14 14. марҳамат кунед ба касоне ки дӯстони азиз ҳамин хона маъқул шуда бошад, дар WhatsApp-шон бинависед, далши маълум шуда аз худи соҳибашон дастрас намоед. шоҳибачаҳо, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш мекунем, бахил накунед, лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. раҳмати калон барои дастгиритон. далши видеоро тамошо кунед. ва дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Заринқул, назди мактаби 4, ҳавлӣ бо 6 сотиқ замин, дар хонаи 6/3 бо таъмираш таъмирҳои хуб, ҳаммом, кухни, чакдон, алохона, водопровод, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. дар наздикии хона мактаб, магазини 24 соата дорад. хулоса дар наздикиша дӯстони азиз, оби свети 24 соата ҳастай. нархи хонара 250 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат кунед, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб дар комментари нависед бинен, аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед, нархи 250 000 сомонӣ. телефона барои тамос 918 69 55 57. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, боз ин як хонаи фурӯширо барашон пешниҳод мекунам. хонаи арзонак аст, аз шаҳри Кӯлоб мебошад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Ҷаббор Расулов, дар хонаҳои ремонтҳои замонавӣ, 3 сотиқ замин, нархша дастфарошни фурӯхтан дар кӯлай 150 000 сомонӣ. оби свет ҳам дорад. телефона барои тамос, номерҳои WhatsApp-шан 4070. хайр дидесен дӯстони азиз, 3 сотиқ замин дар хона. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, кадоме ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, марҳамат, як хонаи арзонак барои шумо. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ. хулоса 3 дар хонаи дӯстони азиз, 2 сотиқи замин. нархи хонара 200 000 сомонӣ мегӯяд. хулоса дӯстони азиз, маълумоти кам додагиам буда, марҳамат, кадоме ки конкрет хабар бошад, дар номерҳои экран буда занг бизанед, маълумоти бештарашонро аз худашон дастрас кунед. телефона барои тамос 988 88 01 43.
занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунем дар омада замон лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. Подписия мисол вақте ки мо навори хонаҳои фурӯширо барашон пешкаш кунем, хонаҳои арзона иншоалло ки ба шумо сабшин меравад. насинтиҷаи видеои нав патов медоред, подписия мекунед ва хулоса медоред тамошоӣ мекунед. ба ҳаматон тамошоӣ бифароғад. ва дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо якто хонаи фурӯшӣ ҳастад, хулоса замин намугӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун 12 сотиқ замина, як дар хонаи временка дорад. 12 сотиқ замин дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки қумсангир. нархша 40 000 сомон мега. оби светам дорад бардора. телефоно барои тамос 934 05 03 13. ин намияи дӯстони азиз хонааш, мисол як дар хонаи временка 12 сотиқ замина. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, 10 эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. 6 дар хона ҳай дӯстони азиз, хулоса хона ремонтҳои замонавӣ, 5 сотиқ замин, 2 та ванна, 2 та туалет дорад. ремонтҳои замонавӣ, плони абой карги ҳамаи хонаҳои дарози хушрӯанд, 4 тарафи хона маҳкам. дидесен хай дӯстони азиз, дар навор дидесен хай мисол маълума ки чӣ хел хонаи хушрӯай, 4 тарафи хона маҳкама, дарвоза ҳам дорад. нашоди обу светиш ҳамаш ҳастай. хулоса кухни дар даруни хонаи дӯстони азиз. нархи хонаро 550 000 сомон мега. боз камтари дигарам савдо дорад. телефоно барои тамос 961 12 12. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгири шумо пештари мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонту бошад.